Bismillahirrahmanirrahim. نعمان هاشمی برای شما سفر خوش و سلامتی از خود. Assalomu alaykum do'stlar aziz, tomoshabinlar va подписчикlar hamma kasa xush omaded ба канал Шерои Нар. Зинда саломат бошед ки каналро дастгирӣ мекунед. Имрӯз мо насиб бошам 2 нафар қади бародарам мотосикла гирифтем. Кадрав мерем. Кадрав заминои мо мақсад аз хона қариб 10 километр дур баланди дай ба мухотиб ба мотосикл мерем. Имрӯз насиб бошад навор фақат ай рафтан раҳро мақсад я манавор мегирем. Шумо ҳам тамошо кунед. Агар ҳам хеле видео маъқул шуда бошад тай лайк комментарий ҳам бибинед. Кори мотиватсия ва активи канали мо дастгирӣ фаромӯш накунед. Мо биромадем на раҳ чиқаде ки мебинем вобастагӣ рафтаи семеки рафтем биромадем и биромаданои қишлоқа майда ай қишлоқ меброем. Тарафи боло ҳаракат мекунем. Оҳиста ҳаракат карда рафтасем тарафи замино ба хотири алаф ҷамъ кунем. иҷа камта спускш баландтарай. иҷаро мегзарем. айҷа нишебӣ мешавад тарафи поён. ҳамахе насиб боша мерем. мебинед чӣ хеле ки мебинед дӯстои азиз, тамошобинон мардум ҳама уҷои дравидагиянд. ҷои хичона алафошона дравидагиянд, бастагиянд. бисёри одамо навбардагиянд, камаш овардагиянд. ҳами хеле иҷа бо раҳ беҳад безеба чишма ай байни раҳ омадагиай ба мухотир ва як тарафи чишма мегзарем. ози аз ҳама ҷои безебии кора нишон кунакун дигар ки дӯстои азиз ҳадиёма меброем. аз байни дарра омадаги ай дарра пара раҳе ки мебинем тарафи боло рафтаги баробар ай ҳама ҷои қин ки ҳам апасниай ҳам хуб ҳай накунӣ. инами ове ки мебинед анами овай инами ов ози камай мақсад мардум барои кашкаво додан мегардонад тарафи хичон леки и беҳадои дарёвай. нигоҳ кунед раҳ надора умуман. айҷа мегзарем. раҳ нигоҳ кунед хитон чӣ хеле зебай мегзарем. тарафи боло ҳаракат мекунем. ҳам ки мерем. зиндаву сарбаланд бошед дӯстои азиз. лайк